ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 314 ба анҷом расид ва дар ин навор мо натиҷаи муҳорибаҳои ин турнирро пешкаши шумо мекунем. Ана дар охири навор бошад мегӯям ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи онҳоро тамошо карда метавонед. Ва боз реаксияи Муҳаммад Наимов ва Мавсар Евлоев дар ғалабаи Волкановский. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. оғоз мекунем аз карди асосӣ. Муҳориба дар вазни ним вазнин байни Доминик Рез ва Никита Крилов. Ин муҳориба хеле зуд ба анҷом расид. Аллакай дар якум раунд Доминик Криловро ба нокаут равон кард ва ин нокаути ӯ ба монанди нокаути Конор Макгрегор дар муҳориба зидди Жозе Альдо шуд. Баъди онҳо яке аз муҳорибаҳои шавқовартарини ин турнир, муҳориба дар вазни ним сабук байни Жан Силва ва Брайс Митчел шуд. Ҳама дар ин муҳориба нокаут дар иҷрои Жан Силва интизор буданд, аммо Силва боз ҳамаро ҳайрон карда дар дуюм раунд бо тариқи усул ғалаба ба даст овард ва ин панҷум ғалабаи пайдарҳами фаврии ӯ дар UFC шуд. Баромади олиҷаноб. Сеюм муҳорибаи асосии турнир низ муҳориба дар вазни ним сабук шуд ки дар он Яир Родригес бо Патрисио Питбул вохӯрд ва ин муҳориба тамоми се раунд идома дода бо қарори доваро ба фоидаи Родригес ба анҷом расид. дуюм муҳорибаи асосии турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни Педи Пимблет ва Майкл Чендлер шуд. Дар ин муҳориба Пимблет дар ҳама мавқеъ хубтар менамоид ва нишон дод ки хайп дар гирди ӯ бесабаб нест. Пимблет дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст оварда ғалабаҳои пайдарҳами худро 7 кард ва ҳамин гуна ӯ аз рӯи ғалабаҳои пайдарҳам дар вазни сабук дар байни ҷангварони фаъол ҷои дуюмро ишғол кард. Дар ҷои якум чемпион Ислам Махачев қарор дорад ки 14 ғалабаи пайдарҳам дорад. Баромади беҳтарин аз Педи Пимблет. Мегузарем ба муҳорибаи асосии турнири UFC 314. Муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпиони пешина Александр Волкановский ва довталаб Диего Лопес. Чемпиони ин вазн Илия Топурия камарбандро озод карда ба вазни сабук баромад ва имрӯз Волк ва Диего барои ин камарбанд ҷангиданд. Муҳорибаи онҳо муҳорибаи конкурентӣ ва шавқовар шуда тамоми 5 раунд идома кард ва дар натиҷа бо қарори доваро Волкановский ғалаба ба даст оварда боз чемпиони вазни ним сабуки UFC шуд. Мо Волк ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. Бонусҳои ин турнир: $50,000 бонус барои беҳтарин муҳорибаи шом Александр Волкановский ва Диего Лопес ва $50,000 дигар бонус барои беҳтарин баромади шом Педи Пимблет ва Жан Силва. муҳорибаҳои пурраи турнири UFC 314-ро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳозир бошад реаксияи Мавсар Евлоев ва Муҳаммад Наимов дар ғалабаи Волкановский. Мавсар Евлоев: табрик бо баромади беҳтарин, ту чемпиони ҳақиқӣ. Акнун мебинем ки ту дар суханҳои худ меисти ё не Александр Волкановский. Муҳаммад Наимов: ман барои ин тилло омада истодам. Як рӯз ман чемпиони вазни ним сабуки UFC мешавам иншааллоҳ, навиштааст Наимов. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. оиди ин муҳорибаҳо метавонед фикру ақидаҳоятонро дар комментария нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.